از 17 تا 20 ایون در مجلسگاه کالج طبی شهر خوجند سمینار آموزشی سطح جمهوری تحت عنوان پسیکولوژی المپی برای مربیان برگزار می‌گردد. این چهاربینی با تشبث مؤسسه دولتی مرکز تکمیل اختصاصی کارمندان ساحه تربیت جسمانی و ورزش و با توجه رهبری کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان براه مانده شده است. در سمینار متخصص سطح جهانی ناتالیا ایوانووا جایزه‌دار بازی‌های المپی 7 کرات قهرمان روسیه، 3 کرات قهرمان اروپا و متخصص بین‌المللی در ساحه پسیکولوژی ورزش و مربیان آموزش می‌گذراند. موصوف با تجربه بیش از 45 ساله در سمت ورزش، روانشناسی و پداگوژیک یکی از چهره‌های بانفوذ و شناخته ساحه پسیکولوژی ورزش به شمار می‌رود. ҳадаф ва мақсади асосии мо пеш аз ҳама баландбардоштани донишу маҳорати мураббиён аст дар самти равоншиносӣ, чунки мо дар маркази такмили ихтисос баъзе таҳлилу тадқиқотҳо гузарондем ва муайян кардем, ки тақрибан аз 50 то 70% муваффақияти варзишгарон ин аз ҷиҳати равонӣ аст. бинобар ин мо кӯшишу талош кардем, ки мутахассисони сатҳи байналмилалиро аз хориҷи кишвар даъват кунем. Мана ин дафъа Наталья Иванова Николаевнаро аз Федератсияи Русия, ки ин мутахассиси сатҳи байналмилалӣ аст, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ аст. Дар самти психологияи варзиш таҷрибаи 45 сола дорад ва ҳама ин таҷрибаву ин маҳоратҳоро ба инобат гирифта мо даъват кардем ин каса, ки мураббиёни намудҳои гуногуни варзиши вилояти Суғдро ба ин семинар фаро бигирем. семинар аз 8 қисми омӯзишӣ иборат буда дар шакли амалӣ ва муоширати зинда бо мураббиён баргузор мешавад. ҳамчунин мастер-класси махсуси бонусӣ оид ба йога барои варзишгарон низ дар назар аст. дар семинар 150 нафар мураббиёни намудҳои гуногуни варзиш аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд даъват шуданд, ки бо раванди муосири идоракунии равонии варзишгар, коҳиш додани фишори рӯҳӣ ва баланд бардоштани омодагии равонӣ дар сатҳи касбӣ ошно мегарданд. ман бисёр хурсанд ҳастам, ки имрӯз дар шаҳри Хуҷанд ин хел семинари аз тарафи мутахассисони пуртаҷриба, хусусан аз ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Иванова Наталья Николаевна шуда гузашт. мо аз ин семинар бисёр чизҳои муфидро омӯхтем. кӯшиш мекунем, ки аз омӯхтани ҳамин семинар рафта шогирдоро тарбия кунем, баъд ҳамин соҳаи психологияи варзишӣ ба тайёр бошанд, дар цикли бозиҳои олимпӣ 4-5 сол тайёр шаванду баъд дар сатҳи байналмилалӣ, яъне бозиҳои олимпӣ ҷоизадор ва парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд. муассисаи давлатии маркази такмили ихтисос бо дарки дурусту амиқи ниёзҳои мавҷуда ва бо муносибати системавӣ, пайгирона ва дурнамои чунин иқдомҳоро рӯи даст гирифтааст, ки ба баланд бардоштани сатҳи тахассус ва маърифати равонии мураббиён мусоидат мекунад. дар анҷоми семинар иштирокчиён бо сертификати хатм қадрдонӣ карда мешаванд.